идомаи боби якум ҷамоатҳои ибтидоӣ дар Осиёи Миёна мезолит ва неолит. Замони мезолит ва неолитро одатан ба 10-15 ҳазор сол тахмин мекунанд, лекин давоми ин давраи ҳаёти инсонӣ дар маҳал ҳар хел будааст. Дар асоси маълумот ва мадракҳои мавҷудаи археологӣ ба чунин хулоса омадан мумкин аст, ки аҳолии Осиёи Миёна дар ин давра хело сершумор гардида, дар шароити сохти қабилавии модаршоҳӣ зиндагонӣ мекарданд. Дар ин давра олоти истеҳсолот нисбатан мукаммал ва беҳтар мегардид. Усулҳои нави асбобу олотсозӣ, сайқал додан ва парма ва арак кардан, ки дар гузашта аз он ҳеҷ асаре набуд, ба таври васеъ паҳн мешавад. Соҳаҳое ки дар гузашта аз ҳеҷ асаре набуд ба таври васеъ паҳн мешавад. Соҳаҳои нави хуҷагӣ аз қабили кулолӣ, зироат ва чорводорӣ низ ба вуҷуд меоянд. мувофиқи шароити табиӣ дар ноҳияҳои гуногуни Осиёи Миёна, маконҳои иштирокчиёни моҳир, шикорчиёни чорводор ё худ баргузаронии ибтидоӣ пайдо мешавад. осори мезолит. ёдгориҳои давраи мезолит хусусан дар маҳаллаҳои соҳили Каспӣ ба таври муфассал тасдиқ шудааст. намунаи барҷастаи он бозёфти диққатангези Окладников ғори Ҷабал мебошад. маълумот ва мадракҳои аз ин ҷо ба дастомада дар солҳои охир тавассути кашфи боз як махзани ёдгориҳои қадима ғори Замзамачашма афзунтар гардид. дар табақаҳои пуршумори маскунӣ ин ғорҳо ва дигар ёдгориҳои наздикии Каспӣ даҳҳо ва садҳо асбобу ба абзори хурди санги чамоқӣ боқӣ мондааст, ки аз байни онҳо алалхусус олоти шакли ҳандасӣ, қитъаи доира, сегмент, секунҷа, шакли мунаҳриф ҷолиби диққат аст. маълумот ва мадракҳои археологӣ шаҳодат медиҳад, ки дар давраи мезолит ва оғози неолит дар баробари шикори ҳайвонот, сайди моҳӣ ва ғизоғундорӣ ривоҷ меёбад. ёдгориҳои соҳилии Каспӣ ба хусусиятҳои худ ба маданияти ҳамонвақтаи Осиёи пеш қаробат доранд. ҳангоми ковиши бошишгоҳҳои Тутқабул ва дар маҳаллаи сохтмони Геси Норак осори нодири мезолит ба даст омад. дар ин ҷо дар қатори олоти маъмули мезолити Осиёи пеш, кортҳои сангини якқадама, сегментҳо ва ғайра, олоти дағалтаре низ ёфт шуд, ки онҳо мезолити ҳазораҳои 13-7 то милоди Тутқабулро ба маданияти давраҳои сонитарии Ҳисор марбут месозад. осори дараи Шур ҳам макони аз ҳама тавсифан ва ба маданияти номбурда наздик аст. ин осор дар 20 километри шарқтари Тутқабул воқеъ мебошад. дар бошишгоҳҳои об, ки дар ҷое аз қаторгӯҳҳои рангинтоғ баромадани роҳи Душанбе-Қурғонтепа ҷой гирифтааст, як силсила олоти аҷоиби мезолит ёфт шуд. аммо осори дар Помир кашфшуда аз ин ёдгориҳо ба куллӣ фарқ мекунад. дар ин ҷо дар шароити фавқулоддаи кӯҳистон дар иртифоти мутлақи аз 3500 то 4200 метр аз сатҳи баҳр баландтарин дар ҷаҳон қароргоҳи одамоне ёфт шуд, ки 95000 сол пеш зиндагӣ ба сар бурданд. ин сана ба воситаи таҳқиқи физикии ангишти оташдонӣ қароргоҳи ошхона муайян гардидааст. ин хосиятан маданияти дигарест, ки аз мезолити ғарбӣ ба куллӣ фарқ мекунад. дар он асос асбобу олоти дурушт мисли белчаҳо аз санги қайроқ сохташуда ба назар мерасад, яъне дар ин ҷо бештар техникаи давраи палеолит ҳукмфармо буд. аз олотҳои ҳандасӣ асаре ҳам дида намешуд. он аслан қароргоҳи шикорчиён будааст, ки дар фасли тобистон ба ин маҳалла аз сайд фаровон кӯчида меомаданд. дар қароргоҳи ошхона 4 табақаи маскунӣ кашф гарда беш аз 10 000 олот ҷамъ карда шуд. осори неолит. тахминан 9-7000 сол қабл аз ин асри нави санг оғоз ёфтааст. дар Осиёи Миёна се умумияти мадании таърихиро, ки аз якдигар бо шароити зиндагӣ ва осори худ фарқ мекунанд, метавон аёнан мушоҳида намуд. дар ҳамин марҳила дар ҳаёти ҷамъиятии инсонӣ тағйироти таърихӣ рӯй медиҳад. инсоният аз масраф ва захираи неъмат ба тавлид ва истеҳсоли он қадам мегузорад. ҷойи шикор ва ғизоғундориро зироат ва чорводорӣ ишғол менамояд. ин дигаргуниро гоҳе инқилоби неолит меноманд. албатта воқеан ин тавр нест, балки ин ном фақат шартист. дар тӯли доманаи Копетдоғ он вақтҳо масканҳои аҳли маданияти ҷайтун, қабилаҳое ки аз тамоми қавму тоифаҳои сокинони Иттифоқи Советӣ пештар ба зироат шурӯъ намуданд, мавқеъ гардида буданд. онҳо дар деҳкадаҳои қабилавӣ дар хонаҳои кӯлохӣ зиндагонӣ мекарданд.
чорводорӣ низ аз машғулиятҳои асосии онҳо ба шумор мерафт. асбобу олоти деҳқонони он вақта аксаран аз достҳои соддаи сангинчахмоқӣ иборат буданд, ки онҳо 36.5% олотҳои тадқиқшударо ташкил менамоянд. аз навъҳои зироат бештар гандум ва ҷав кошта мешуд. дар қатори аслиҳаву абзори санги чахмоқӣ пораҳои зарфи гилӣ ҳам пайдо гардиданд, ки аз мавҷудияти кулолӣ дар он замон гувоҳ медиҳад. зарфҳо дасти сохта баъзан ба хатҳои исломӣ ва нақшунигори турросо оро дода мешуданд. ин ҳоло қадимтарин намунаи осори кулолии Осиёи Миёна мебошад. ба санъати сафолиён ҷайтун хело фаровон будани асбобҳои майдаи санги хос аст. дар ин ҷо пайкони тир ё найза мутлақо дучор нашуд. эҳтимолан асбоби меҳнат ва ҷанг аз сангҳои майда сохта шуда баъд васл карда мешуд. дар ҳамон давраҳо барои сафолпазӣ курраву хумдонҳои махсус вуҷуд надоштанд, гарчанде худи асбобҳои сафолӣ ҳам истеҳсол мешуданд. дар яке аз бошишгоҳҳои маданияти ҷайтун дар чупонтепа қабрҳое ёфт шуданд, ки хусусияти ба худ хос доранд ва ин хусусият давраҳои сонӣ ҳам ба назар мерасад. ва он иборат аз ҳамин аст, ки қабр дар худи бошишгоҳ дар рӯи ҳавлӣ ё дар дохили хонаҳо канда мешуд. дар байни бошишгоҳҳои ин маданият пасоқчиқтепа мақоми махсус дорад ва маҳз дар ҳамин ҷо бино ёфт шуда, ки эҳтимолан бинои ҷамъиятӣ мебошад. дар яке аз девораҳои ин бино бо ранги сиёҳу сурх сурати даррандагону чарандагон ва нақши аҷоиб кашида шудааст. ин сурат яке аз қадимтарин сурати рӯйдеворӣ дар СССР мебошад. дар давраи неолитӣ сокинони соҳилҳои камбуриши ҷанубии Туркманистон барои обёрӣ зоҳиран фақат дамиши обро истифода мебурданд. барои ин махсус ҷӯйҳо меканданд ва палҳо месохтанд. дар айни ҳол дар маҷрои мобайни дарёву дарёчаҳо воқеъ будани баъзе бошишгоҳҳо шояд далели он бошад, ки оби он дарёву дарёчаҳо барои обёрии заминҳои лаби дарё истифода бурда мешуд. чорводорӣ хело равнақ ёфта бошад ҳам ба туфайли шикор низ хело гӯшт дар ҷойтун қариб 25% ба даст оварда мешуд. ғайр аз ин пӯсту устухони чорво низ дар рӯзгор ба кор мерафт. дар макони ин маданият ҷайтун низ чандин муҷассамачаҳои гилии ҳайвонот ва одамонро ёфтанд. ин муҷассамаҳо ба ақидаи масон маъданҳои қабилавӣ мебошад. замон ва таърихи мавҷудияти ёдгории асосии маданияти ҷайтун ҳазораи 4 пеш аз милод аст. қабилаҳое ки ба умумияти дигар тааллуқ доштанд дар дашту ҷилакҳои Осиёи Миёна, хусусан дар воҳии Бухоро ва канораҳои баҳри Арал ҳаёт ба сар мебурданд. ёдгориҳое аз он боқимондаро бо номи маданияти Калтаманор ёд мекунанд. вай асосан маданияти шикориён ва моҳидорон буда, ба ҳамин ҷиҳат аз маданияти пеш аз ин зикршуда тавофут дорад. каламанораҳои зоҳиран дар марҳилаи охири тараққиёти худ ба ром кардани ҳайвонот ва аз худ кардани зироати ибтидоӣ шурӯъ менамуданд. санаи маълуми мавҷудияти ин умумияти қабилавӣ ҳазораи 4-3 пеш аз милод аст. ҳамин тариқ дар он замон инкишофи номавзуни маданиятҳои асри санг ба амал меояд. ҳафриёти ҷанбозқалъаи чор, ки аз он ҷо боқимондаҳои манзили калони гирдшакли аз чӯбу қамиш сохташуда ба ҷомеаи қабилавӣ иборат аз 100 нафар ва бештар аз он тақлид дошта пайдо гардид. ҳаёти қабилаҳои калонманора хеле барҷаста тасвир менамояд. ҳамин навъ манзил боз ҳам калонтар дар қароргоҳи ковати 7 ёфт шуд. хусусияти маданияти Калтаманор аз олотҳои хурди санги чахмоқӣ ва инкишофи техникаи васлӣ зоҳир мегардад. санги чахмоқ аз кӯҳи Султонуиздоғ ба даст оварда мешавад. дар ин ҷо кони санг ва устухони сохту пардохти олоти санги чахмоқӣ бо рӯли се, ки ба даври Калтаманор тааллуқ доштааст, пайдо гардид. ҳамчунин аз масканҳои қадима бисёр асбобҳои сафолӣ аз ҷумла сафолоти нақшунигориён ёфт шуданд. дар кӯҳистон ва маҳаллаҳои назди кӯҳсори Осиёи Миёна умумияти қабилавии сеюми маданияти ҳисор макон ёфта буд. ин воқеа ҳам неолити кӯҳистон аст, яъне дар давраест, ки ба шароити махсусан зиндагии одамони даринашон тавсиф меёбад. нахустин муҳаққиқи маданияти ҳисор Окладников ҷиҳатҳои ниҳоят фарқкунандаи олотҳои сангини ин маданиятро, ки қисми асосии онҳоро асбобу абзори қайроқсангӣ ташкил доданд, хотирашон намуда, ки бозёфти чунин асбобу олот байни ёдгориҳои он аз асбобҳои сафолӣ ҳеҷ як асаре дида намешавад.
ба ақидаи Окладников, аҳли маданияти Ҳисор аввалин барзагарони вилоятҳои кӯҳистон буд. Дар баробари зироат ва чорводорӣ шикор ҳам дар ҳаёти онҳо мавқеи худро нигоҳ медошт. Бозёфтҳои Тутқавул соҳили чапи дарёи Вахш дар наздикии Норак, ки он ҷо дар масоҳати калони макони бисёртабақа ва пурасрори он вақта тадқиқ мешавад, таърихи пайдоиш ва ҷараёни инкишофи маданияти Ҳисорро равшантар хоҳад намуд. дар Тутқавул 4 табақаи маскунӣ, 2 табақаи маданияти мезолитӣ ҳазораи 10-8 пеш аз милод ва 2 табақаи мутлақи ба худ маданияти Ҳисор кашф гардид. дар табақаҳои маданияти Ҳисор боқимондаҳои оташдонҳои нимдоира аз санг чидашуда, чунин хоначаҳое, ки махсус аз деворҳои чандақабати санги биноёфта пайдо шуданд, ин гуна суфачаҳо, ки зоҳиран ҳамчун бунёди манзилҳои сабукборӣ чӯби хизмат мекарданд, дар ҳафриёт шарқӣ наздик низ ёфт гардидаанд. дар байни бештар аз 40 000 маснуоти асри санг, ки аз ҳафриёти Тутқавул ба даст омадааст, табарҳои хуби суфта, кортҳои тез, абзорҳои дастии хонагӣ, дарафш, парма, белча ва бисёр олатҳои сохту пардохти чӯб мавҷуданд. аслиҳаҳои асосии шикорӣ аз найза ва синон иборат буд, ки ба дастаҳои чӯбӣ ё устухонии теғ нишонда бо мум ва ширеш маҳкам мекарданд. қисмати асосии ёдгориҳои маданияти Ҳисорро олатҳои калони санги қайроқӣ ташкил менамояд. асбобу олати устухоноӣ хело кам ба назар мерасед. аз ҳафриёти ин ноҳия устухонҳо аввалин осори антропологии аҳли маданияти Ҳисор низ ёфт шуданд. мувофиқи усули радиокарбӣ муайян карданд, ки табақаи болои маскуни Ҳисор 51-50-140 сол пеш аз милод вуҷуд доштааст. муқаррар кардани асосҳои иқтисодии марҳилаи Тутқавули маданияти Ҳисор ниҳоятдараҷа душвор аст, вале аз мадракҳои археологӣ чунин бармеояд, ки маскани иштирокчиён ва ғундаронагони неъматҳои табиӣ намуда, балки одамони навакак ба шаклҳои истеҳсолкунандаи хоҷагӣ қадам гузошта мебошад. иқтисодиёти сокинони қадимаи Тутқавул бештар ба марҳилаи пайдоиши зироат ва чорводорӣ наздик аст. як қатор нишона ва аломатҳо гувоҳ медиҳанд, ки чорводорӣ мавқеи асосӣ дошта. дар байни устухонаҳои миқдоран ками ҳайвонот, ки аз табақаҳои маскунӣ берун оварда шудаанд, устухони буз ва гӯсфанди хонагӣ ба назар мерасад. ҳоло дар дасти мо баъзе далелҳо мавҷуданд, ки барои муайян кардани ҳудуди интишории маданияти Ҳисор имкон медиҳад. ин навъ ёдгориҳо асосан воҳаҳои сарзамини имрӯзаи Тоҷикистонро фаро гирифтаанд. ёдгориҳои мушобиҳи ин, ки дар дигар ноҳияҳои кӯҳистони Осиёи Миёна, аз ҷумла дар шимоли Тоҷикистон, Фарғона ва соҳилҳои Иссиқул дучор меояд, мутаассифона то ҳол дуруст омӯхта нашудаанд. таърихи мавҷудияти маданияти Ҳисор ва санаҳои асосии осори он низ муайян карда мешавад, ки на камтар аз 30 000 сол ҳазораҳои 4-3 пеш аз милод давом кардааст. ёдгориҳои давраи аввалини ин маданият дар Тутқавул, давраи миёна дар кӯи Булёни Данғара ва ниҳоят давраи охири он дар теппаи Ғозиёни Ҳисор маҳфуз мондаанд. масъалаи гузаштан аз маданияти Ҳисор ба Филис ҳанӯз ба дараҷаи кофӣ тадқиқ нагардидааст. қадимтарин тасвирҳои рӯи санг. тасвири рӯи санг барои дарк намудани тафаккури инсони қадим ва тасаввуроти нисбат ба муҳити пайдо кардашуда ва идеологияи ӯ кӯмак мерасонад. мавриди таваҷҷӯҳи муҳаққиқони таърихии бостон қарор гирифтанд. дар бисёр ноҳияҳои Осиёи Миёна ҳазорон тасвирҳо дар сахарҳои кандашуда мавҷуданд, ки машҳуртарини онҳо тасвири Саймалитош дар Фарғона ва Лангаркиш дар Помири ғарбӣ мебошад. дар Тоҷикистон ҳам чандин маҳаллаи ин қабили ёдгориҳо метавон ном бурд. чунончи дар қадди соҳили Зарафшон ва шохҳои он дар силсилакӯҳҳои Қурма ва дигар маҳаллаҳо миқдори зиёди тасвирҳои рӯи санг пайдо гардиданд. дар Помир тақрибан 50 маҳаллаи чунин ёдгориҳо қайд шудааст. аксари ин тасвирҳои рӯи санг ба даврони таърих ва қисман ба замони скифу сармадҳо тааллуқ доранд. аз тадқиқоти онҳо масъалаҳои хело ҷолибе ба миён меояд, ки эҳтимол чанд насли донишмандон, археологон ва санъатшиносон ба ҳалли онҳо машғул хоҳанд буд. вале аз ҳама ҷолибтар қадимтарин тасвирҳои рӯи сахрҳо офаридандаи одамони асри санг мебошад. ин қабили тасвирҳо ҳамагӣ фақат дар якчанд нуқта дучор омаданд. онҳо чӣ аз ҷиҳати мавзӯъ ва чӣ аз ҷиҳати тарзи офариниши худ аз чунин осори ҳунарӣ давраҳои баъдӣ фарқ мекунанд. яке аз фарқҳои муҳими тасвирҳои қадимаи ин аст, ки онҳо бо ранги кашида шудаанд. тасвирҳои хело диққатангези
заравутсой воқеъ дар ӯзбекистон кайҳост ки шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо карданд. Дар байни ин тасвирҳо хусусан саҳнаи шикорбони ваҳшӣ ки шикорчиён рӯи худро бо або пӯшониданд ҷолиби таваҷҷӯҳ мебошад. дар натиҷаи тадқиқоти солҳои охир маълум гардид ки ин суратҳо ба давраҳои неолиту энолит тааллуқ дошта, эҳтимоли баъзе қабатҳои қадимтарин онҳо ба замони мезолит ҳам мерофта бошад. чунин ба назар мерасад ки қадимтарин тасвири рӯи санг дар осиёи миёна суратҳои мағораи шахта мебошад ки дар помир кашф шудааст. дар девораи мағораи начандон калоне ки дар баландии 4200 метр аз сатҳи баҳр воқеъ гардидааст, суратҳои ба ду ранг кашидашудаи маҳфуз мондаанд. тасвири одамон ба зери қаноти мурғон, паноҳбурда, гурезҳо ва хирсҳо хеле хуб намоён аст. ҳайвонҳо дар лаҳзаи захмӣ шудан аз тири шикорчиён тасвир шуданд. бино ба сабки нигориш ин суратҳо қазоват кардан мумкин аст ки онҳо назар ба суратҳои заравтусой қадимтаринанд ва метавонанд ба давраҳои аввали неолит ё худ мезолит нисбат ёбанд. суратҳое ки аз ду маҳаллаи дигари кӯҳистони Осиёи Миёна дар наҳри Сариҷас ва Куртискои наздикии мағори шахта ёфт шудаанд, ба давраҳои баъдтар ба аҳди охири неолит ва биринҷӣ тааллуқ доранд.